ӯ низ мисли дигарон орзу дошт. орзуи хизмат кардан, орзуи ҳомии ватан будан. ман калон мешавам, сарбози ватан мешавам. аз ҳамин ҷо оғоз мешавад муҳаббати ватан. орзуҳои ширини даврони бачагӣ ба масъулияти бузурги ватандорӣ табдил ёфтанд. касб интихоб кардӣ, бояд ба халқи ватан содиқ бош. қиссаи як сарбоз, достони ҷавоне ки аз миёни орзуҳо ба майдони масъулият қадам гузошт. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурiyati Tojikiston ба ман шараф аст. насли истиқлолу сулҳу ваҳдатем, пайравони пешвои миллатем. ин қисса танҳо дар бораи як нафар нест. қиссаест ки нангу номус, садоқат ва ҷавонмардиро тарғиб мекунад. дар ана ҳамин ҷо тамошобинони азиз, тухми муҳаббату садоқат ба ватан дар ниҳод кишта мешавад. بر جلال و بشانت قسم به پاکی رودی روانت قسم به کوه و به دشت و به دامانی تو به مرغی بلند آشیانت قسم. барномаи қиссаи як сарбоз шоми 22 феврал дар телевизиони илм ва табиат.